мавзӯи дигар дар доираи барномаи давлатии ислоҳоти милитсия барои мустаҳкам намудани ҳамкории милитсия бо ҷомеа ва устуворсозии боварии халқ нисбат ба фаъолияти мақомот дар минтақаи суғд ду маркази ҳамкории милитсия бо ҷомеа ба истифода дода шуд. иншоотҳои хизматӣ дар ҷамоати деҳоти Пошкенти шаҳри Истаравшан ва ҷамоати деҳоти Ворухи шаҳри Исфара сохта шуда, дар он шароити хуби фаъолият муҳайё карда шудааст. дар ҷамоати деҳоти Пошкенти шаҳри Истаравшан бинои навбунёди минтақаи хизматии милитсия рақами 2 ва маркази ҳамкории милитсия бо ҷомеа ба истифода дода шуд. бинои мазкур аз 2 утоқи кории нозирони минтақавии милитсия, ҳуҷраи маркази ҳамкории ҷомеа бо милитсия ва дигар инфраструктури ёрирасон аз қабили ошхона ва ҳуҷраи шустушу иборат буда, бо тамоми шароитҳои замонавӣ муҷаҳҳаз ва дар мавзеи барои аҳолӣ дастрас, деҳаи Яккабоғи ҷамоати деҳоти Пошкенти шаҳри Истаравшан ҷойгир шудааст. маросими ба истифодадиҳии бинои хизматӣ бо иштироки роҳбарияти милитсияи вилоят, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, намояндагони шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятии назди шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истаравшан, ҳайати шахсии шӯъба ва аҳли ҷамоатчигӣ дар вазъияти тантанавӣ доир гардид. баъди ба истифодадиҳии иншоот дар саҳни он суҳбати озод бо ҳайати шахсӣ, аъзоёни шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятии назди шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истаравшан ва фаъолони минтақа доир гашт. сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷувонов ва дигар баромадкунандагон таъкид доштанд, ки маҳз дар натиҷаи ҳамкорию робитаи устувори шаҳрвандон бо милитсия мушкилоти дар ҷомеа ҷой дошта ба зудӣ бартараф ва падидаҳои номатлуб пешгирӣ карда мешавад. ҳамчунин ҳамин гуна иншооти хизматӣ дар маҳаллаи тоҷикони ҷамоати деҳоти Ворухи шаҳри Исфара мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. ин маркази дорои шароити муосир низ аз 2 утоқи барҳавои хизматӣ барои нозирони минтақавии милитсия, ҳуҷраи корӣ, маркази ҳамкории ҷомеа бо милитсия, ошхона ва ҳуҷраи шустушу иборат буда, бо таҷҳизоти компютерӣ, асбобу аёниятҳои барои дафтари корӣ пешбинишуда таъмин мебошад. таври дар рафти чорабинӣ намояндагони мақомот таъкид намуданд, истифодадиҳии ин иншооти хизматӣ имкон медиҳад, ки ҳар як шаҳрванд дар ҳамкорӣ бо кормандони милитсия дар татбиқи сиёсати давлатӣ, амалисозии низому тартибот ва пешгирию мубориза бар зидди ҷинояткорӣ дар маҳалли зисти худ фаъолона ширкат варзад. самти фаъолияти марказҳо бо иштироки ҷомеаи шаҳрвандӣ, таъмини бехатарии ҷомеа, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, бартарафнамоии мушкилоти аҳолӣ ва муҳимтар аз ҳама устуворсозии боварии халқ нисбат ба фаъолияти мақомот ва дар ин замина қавитар сохтани робитаи ҳамкорӣ байни онҳо мебошад. ҳар ду иншооти хизматӣ дар доираи барномаи ислоҳоти милитсияи Тоҷикистон дар заминаи ҳамкории вазорати корҳои дохилии мамлакат бо шӯъбаи байналмилалии назорати маводи мухаддир ва ҳифзи тартиботи ҳуқуқии сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ташкилоти байналмилалии дунёи бехатар сохта ба истифода дода шуданд.